нафароне ки аз дарди сутунмуҳра ва дарди буғунҳо ё бемориҳои занона ва мардона ё бемориҳои ҷигар азият мекашанд, пас ба доктор Анвар муроҷиат намоед. доктор Анвар дар Федератсияи Россия шаҳри Екатеринбург кор ва фаъолият мекунад. табобат бо доруҳои гиёҳӣ арзон ва дастрас мебошад. ба рақамҳои рӯи экран ё ба инстаграми доктор муроҷиат кунед. Акаҷон Тоҷикистон аэропорт аблава чӣ хел рафтаисай? Соли 2022 то хизмат накунӣ загранпаспорт наметана ва бисёри нафаро оиди ариза нависондан ба суди Мишанский кӯшиш мекунам ки видваренияе ки кардагиян ман ҳамро аннулировать кунам. ассалому алайкум ба ҳама тамошобинони барномаҳои Сорбон Сафаров, барномаҳои канали Юристиҷей. Тамошобинони азиз, ба маълумоти ҳамаи шумо як ахбороти нав мерасонам ва дар давоми видео саволое ки нависондагиен дар комментария мехонем, ҷавоб мегардонем. То охири видео бо диққат тамошо кунен то аз саволои хитон ҷавоб биёвен. ахборот оиди як қонуни нав дар ҷумҳурии Тоҷикистон, маош ва нафақа дар Тоҷикистон афзоиш меёбад. Эмомалӣ Раҳмон, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон, зимни ироаи паёми солонаи худ ба парлумон эълон кард ки аз моҳи июли соли 2022 маош, нафақа ва стипендия афзоиш хоҳад ёфт. ҳамин тавр ба гуфтаи президент аз тобистони соли 2022 маоши кормандони бюҷавӣ то 20% зиёд карда мешавад. аз 1 июли соли 2022 музди меҳнати ҳамаи кормандони мақомотҳои ҳокимияти давлатӣ ва давлатӣ, маориф, фарҳанг, варзиш, вазорати тандурустӣ, ҳифзи иҷтимоӣ ва дигар ташкилотҳои бюҷетӣ, инчунин стипендияи донишҷӯён ва дигар намудҳои стипендия 20% зиёд карда мешавад. яъне ки бо қарори президенти ҷумҳурии Тоҷикистон шурӯъ карда аз 1 июли соли 2022 маоши кормандони давлатӣ, нафақа ва стипендия дар ҷумҳурии Тоҷикистон 20% зиёд карда мешавад. ва инчунин президенти ҷумҳурии Тоҷикистон қайд намуд ки нафақа барои кӯдакони ятим 25% низ зиёд карда шавад. солеҳзода Зафарҷон нависондай: саломат бошӣ Сорбонҷон додар, худо шуморам нигаҳбон боша, худо ҳеҷ вақт сарпастон накунад, ҳама вақт ба пеш. худо одаме ки шуморо ба ин проблема дохт ноумедиш кунад, чӣ хеле ки ӯ шуморо ноумед кард. омин. ҳар касе ки дар ҳаққи мо бадӣ мехоҳад, мо ӯро ба худованд меспорем, чунки мо инсоное ҳастем ки бояд бадимон ба ҳеҷ кас нарасад. дорухонаи шифофармо то 31 декабр тахфиф эълон намуд. доруҳои табиӣ барои шумо: эпимедиумная паста барои хунукиҳои бадан, равғани гули садбарг барои гардиши хунро хуб кардан ва нес кардани дарди сар, инчунин доруҳо барои простатит ва доруҳо барои кам кардани вазни худ ва зиёд кардани вазни худ. ҳатман аз номи канали Юристиҷей муроҷиат намоед. Суҳроб Самадов нависондай: салом брат, ман якумин бора шумода менависам, лекин нав видеои шуморо тамошо кардам, бовар кунен хела зиқ шидам бародар. ҳамин хел одамода хела бисёр шидагиай. барои ҳамин дар бораи ҳамихели одамҳо ягон видеои дигар кунен ки дигаро бинанд, дар чоҳ наафтанд. агар имконият боша, хай иншааллоҳ дар ватан боварӣ дорем ки оянда ҳамаш хуб мешавад. ба шумо сарбаландӣ, саломатӣ, забони буро, муваффақият мехоҳем аз худованд брат. ҳазор раҳмати калом бародарони азиз. рости гап ман комментария савол кофтесам, леки дар иҷа бисёри нафаро оиди проблемаи ман худам сухан кардагиян, комментария нависондагиян. яку якбора сипоси хидмат ба ҳаматон мерасонам. ҳар касе ки комментарияҳои хуб кард, ҳар касе ки ба мо муваффақият хост, ман аз замин то осмон ай ҳамаи шумо миннатдорам ва иншааллоҳ ки дар ватанам ки қарор дошта бошам, ман барномаҳома идома додан мегирам ва чӣ хеле ки пеш савол ҷавоб мекардем, барномаҳо мекардем, ҳамун гуна кӯшиш мекунем ки барномаҳои худмона пеш бурдан гирем. ва бисёри нафаро оиди ариза нависондан ба суди Мишанский Федератсияи Россия барои ма сухан карданд ки барои чӣ ариза нанависондӣ, ва ман гуфтанем ки бародаро кӯшиш мекунам ки видваренияе ки кардагиян ман ҳамро аннулировать кунам. бо роҳи қонунӣ иншааллоҳ худо розӣ боша ҳамун видваренияро аннулировать мекунем ва баъдан агар ки имкониятҳо шид, боз фикри ба Федератсияи Россия рафтана мекунем ва мерем.
ҳазор раҳмати калон як бори дига ҳаматонда барои дастгириётон, барои суханои хубтон. Худованд сарбаланд боша иншумуро. Сафарзода нависонда: акай Сорбон меган аз соли 2022 то хизмат накунӣ загранпаспорт наметана. Мегап ростай? Загранпаспорт барои хизмат кардани ягон алоқамандӣ надора бародар. И гапҳо ҳамаш дурӯғанд. Як рӯзи муҳоҷират нависондай: акаҷон Тоҷикистон аэропорт аблава чӣ хел рафтаисай? Бародари азиз, ма шахсан худам дирӯз омадам Аэросия ба Тоҷикистон. Ягон гап нест да аэропорт. Як кас корот надора. Касе ки мега да аэропорт аблавай мумкин пештар бад, не ки айни ҳол ягон гап нест бародар. Наби Ризоев нависондай: салом алейкум акай Сорбон, ма як хоҳиш дорам. Я барнома дар бораи риш кунен. Ина ма 23 сола ҳақ дорам риш монам ё надорам? Амира хушур карда дар барнома фаҳмонен. Бародари азиз, 23 сола, ма 2 солайти калонам ва марам чӣ хеле ки дидасти ба риш гаштаистам. Мирович нависондай: номерои гуфтагӣ набромад ку бародар, ҳамон одаме ки справка мекардагӣ. Узр бародар, аёдам бромадай ки номероша бимонам. Фахриддин Раупов нависондай: якум комментария: ако якта савол. Узбекистон ба Таможни союз аъзо шуд, баъди соли нав бояд ки шава бародар. Кишанов нависондай: мерен жалка трай куҷо меёбем? Бародари азиз, фикр мекунам мара ёфтан ягон проблема нест, чунки ман одаме ҳастам 24 соат дар дохили интернетам ва ҳар касе ки дар кор бошам, агар бо ма метавона ки дар тамос бошад, чи дар инстаграми ма, чи дар ватсап, дар любой ҷо мара ёфта мешава. Агар ягон мушкилӣ дошта бошем, бародар, суҳбат мекунем. Ва бародарои азиз, дар инҷа бо ҳамун комментарияҳое ки оиди мақсад проблемаи мо нависондагиян, хубтараш нахонам, мавзуъро ҳамин мавзуъро бикушем то роҳи ҳалли худча ёфтана. Савол набуд, а так хостам ки саволоро ҷавоб гардонам. Касе ки савол дошта боша дар комментария саволотона бинависонед. Хуб ки як қонуни нав дар аввали видео баҳри шумо фаҳмондем, пешниҳод кардем. То барномаҳои дигар, худованд ҳамаи мо шуморо нигаҳбон бошад.